Видеоро то охира тамошо кун. Дар се та телефон аксия рафтага болои нарх навои телефонҳо худаш поён шудага, бисёр телефонҳо қариб ки 500 рубли, 1000 рубли арзон шудага. Болои бо се та телефонда аксия кардага дар се қисми видео, дар се қисматаш мисол аввала охира байна ҳар чо дайда карочи видеоро то охира тамошо кун, поли мефаҳмӣ. Дар канал обуна шуда мон, дар видео лайк мон, видеоро дар группаҳои Telegram ва WhatsApp роҳӣ кардан аёд додам бораи дӯстон. Раҳмати калон, дарши видеоро тамошо кунед. Ассалому алайкум мардум. Имрӯз обзор дар бораи нархномаи магазини Realfone мерем ай телефонҳои буҷетди Poco S51 дизайнеш ва нархш бошад 5490, 2/64 памя дорад и баттерияш бошад 5000 мАч баттерейка дорад ва дигареш бошад Redmi A2 Plus ранги кабод ва ранги сиёҳ ҳаста. Нархш бошад 6000 рубл, 3/64 памя дорад ва дигареш бошад Realme SCS 3/64 памя дорад, 6500 рубл. Realme S33 3/32 памя дорад, 6490 рубл. Oppo A17 4/64 памя дорад, 7490 рубл. ва Itel бошад 4/128 ранги кабуд ва сиёҳ аста. Нархш бошад 7990 рубл. ва дигареш бошад Poco S Chill 4/64 ранги сиёҳ 8990 рубл. ва Poco M5 4/64 10990 рубл. Poco M5 i6 12990 рубл. ва мегзарем бо қиматтарак ва телефонҳое ки назар ба буҷетниҳо хубтараку ва баттерияи бисёртарак мебарад. Redmi 12S 3/64 8990, 3/64 дага ҳамира сиёҳш бошад, ирам 8990. Redmi 12S и 4/128 дагаш 10490 ранги сиёҳш ва Realme S51 4/64 9990 рубл. ва Realme S51 4/128 дагаш 11990 ва Realme бо аз ҳами 4/128 дагаш ранги сиёҳш. Realme 9 4/128 дагаш 12490 рубл. Realme 9i 4/128 дагаш 12990 рубл. Realme S55 8/56 ранги сери ва ранги сиёҳш бошад 16990 рубл. ва Redmi 12 4/128 дагаш 13490. Redmi Note 12 6/128 дагаш 16490. рангҳои кабуд за Gold, сиёҳ, сабз ҳастанд. дар магазини Realfone дар ҳамин нархҳо ҳама телефонҳои нархномаи магазини Realfone. ва Redmi Note 12S 6/128 дагаш 17990 ранги кабуд ва сиёҳ. Redmi Note 12 Pro 8/256 дагаш 22990 рубл. Poco S51 8/256 дагаш 27990 рубл. ай скидкаши дар наздики 1000 рубл скидкаши дар ҳамин нархи пешнак бошад 28990 рубл буд. Redmi Note 12 Pro Plus 5G 8/256 дагаш ранги кабудаш 32990 рубл. ҳозир бошад дар се телефон аксияш ҷеста. ҳозир якча гуфта мегзарам. Realme S51 4/64 фарқ надорад, 4/128 дагаш фарқ надорад, ранги кабуд, сабз, сиёҳ. кадомша бихаред. ай ҳами видео дида биёед магазини Realfone и аксия бошад то 10 декабр давом метавад. мебиёед шумо ай ҳами телефон харидорӣ кардед, 500 рубл скидка мешавад барои шумо. дар ин видео лайк, комментария ва подписатсия кунед. ва телефонҳои дигареш бошад мегзарем. ай Tecno иҷа Tecno брендош бисёр, мақсад телефонош бисёр. Tecno Go 2023 оперативкаш 64 гигабайт памян 7990 рубл. ва ай ҳами нав ба наздикӣ биромад Tecno Spark Go 2024 3/64 и бошад 6990 рубл. ва Infinix Hot i4/128 дагаш
9990 рубл. Ранги кабудаш ва ранги сиёҳ. Иш бошад Infinix Hot iNote фарқа чон бисёртаракай. Иш бошад 8128 14990 рубл. Tecno Neo 3 Power 428 ранги кабуд ва сиёҳ 428 11990 рубл. Ва ранги голд ва сиёҳ бошад, как ранги сиёҳ фиолетовый 13490 рубл. 8128. Honor X8A 628 16490 рубл. Ва Tecno Spark 10S ранги сиёҳ сабз 464 8990 ва Tecno Spark 10S 428 бошад 9990 рубл. Tecno Spark 10 холи худаш бошад 428 ранги сафед дар магазини Realphone 10490 рубл. Tecno Spark 10 Pro 428 12990 рубл. 828 бошад 13990 рубл. 1000 рубл разница доран айрои оперативкашон. ва одамое ки мепурсанд ки оперативкашон барои чи айрои оперативкашон фарқ мекунад, мисол оперативка чия маънои чиро метад ё чихе тест кор кардани телефона метад оперативкашон чанқа баланд шид аму қатар тест кор мекунад телефонтон. Tecno Spark 10 Pro 8256 ранги сиёҳ қатъи сафедаш бошад дар магазини Realphone 15490 рубл. ва Tecno Camono рангои сиёҳ, кабуд ва глов дар магазини Realphone 14990 рубл. ва Tecno Power Punch 8128 15490 ва 8256 бошад 16490. ай телефонҳое ки аксия доро як телефони дига ҳастай Redmi Note 12 фарқ надорад 4228 гирифтани ё 628 ё 8256 гирифтани бошед то 10 декабр аксия мебиёед мегиред видеоро анҷом медиҳед. Видео лайк кунед, комментария нависед ва дар канал подписаться кунед. ва мегузарем ба дига телефоне ки сеюмги аксия A54 фарқ надорад кадом памятча мегиред 828 ё 628 ё 8256 як магазин Realphone харидорӣ кардед, якта харидорӣ кардем 500 рубл падарка мешавад. ва A34 мегузарем A34 8256 16490 рубл. 8128 бошад 24490 рубл. A34 ранги сабзаш 628 23490 рубл. A34 қатъи 54 дадри ол кор мекунад. A24 бошад кор намекунад дадри ол. A24 628 18490 рубл. 8 ба 128 бошад 19990 рубл. A24 628 ранги сиёҳ ишам бошад 8490 рубл. 428 бошад 17490 рубл. рангои сиёҳ ва сабз. A14 428 14490 рубл. рангои серии сабз сиёҳ 14490 рубл. ва рангои i14 серии 464 12990 ва ранги сиёҳ 12990. ва охирон телефон бошад A04 4/64 9990 рубл. Samsung бошад i9000 сар мешавад, i9990 сар мешавад то 32000 рубл A54. ва iPhone бошад ина нархномои имрӯзаи iPhone. ва дар поён бошад планшет аста барои планшетҳои детский 8828 памят дорад, 10000 мач батарейка, дадриш бошад клавиатура, заряд мондан, наушник дорад. ва иш бошад нархи бошад 7490 рубл. ва дигариш бошад иам бошад дадриш клавиатура дорад, обложка мешавад, наушник дорад, мишка дорад, мишкаи беспроводной, очки.
метавонед шумо заказ кунед ҳамин планшетҳо барои кӯдако детскиё мисол барои ҷиянотон барои фарзандонон метавонед заказ кунед дар номерои рӯи экран будагӣ адрес момусад метро бутурская выходи 4 торговый центр зелёний магазин реалфон ва дар инҷа бошад соатҳои смартвач ҳастад иш бошад нарх 3500 рубл 2 соат ҳастад 8 римшок дорад ва соатҳое ки дар о кор мекунад смартвачҳо X9 Pro X9 Pro 2 ҳастад бо X8 Plus Ultra ҳастад дар о кор мекунад ин соатҳо ва дар инҷа бошад ҳамун соатҳое ки комплект буд 1 соат дорад 7 римшок дорад ва дигаре бошад мақсад смартвачҳои барои занона ҳастанд ва дар иш бошад аксессуарҳо зарядная чихол автозарядки powerbank метавонед омада харидорӣ кунед ин магазини реалфон ва дар боло бошад калонка барои мошино бошад калонкаҳо ҳастанд ва мошинка барои стрижка барои мӯи сар гирифтан риш гирифтан ва дар боло бошад майтафону видеорегистратор ва дар поён бошад наушникҳои ай 1500 сар мешавад то 2000 наушникҳои беспроводной 15 соат истифода ай 15 соат қатъи кейсш 15 соат истифода мебаред то 25 соат иними сиёҳш 25 соат қатъи кейс мебарад иними кейс қатъи 25 соат мебарад агар якташ 4-5 соат мебарад як наушники худаш 4-5 соат мебарад чихоло ҳастад барои документҳои паспорт ё регистратсия ё патент чихоло ҳастад метавонед номерои рӯи экран будагӣ заказ кунед